Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардури азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настаренотон созай. Гӯш кинед ки дар имрӯза навор ма чира гап мезанам ва чира ма дароӣ кардагиам. Дар имрӯза навор ана гурӯзавои Моторол астай ба қувваи аккумулятор мегарда, мошини Газел астай, мошини Дайво Некси астай дар Москва мега алиш мекунам ба ягон мошин дар Тоҷикистон боша. Замин хайрӯӣ кардагӣ нестан, имрӯз буга заминои арзон роӣ мекунанд. Хонаҳои замини астай аз ноҳияи Хуросон ва дигар ҷоҳо. Квартира астай вилояти Суғ, шаҳри Гилистон ва шаҳри Душанбе ва як квартира дига астай бардури азиз дар Москва 150,000 рублш мега. Дукомната квартира 150,000 рубл. Пули тоҷикӣ қати 25,000 сомон да бардури азизам метавонед ки дукомната квартира аз Москва бихарен. Ва дигар чизои арзон роӣ кардагам. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, номерои WhatsApp мада роӣ кунед. Я дона лайкира маётона бирорен, мерем ака. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Гурӯза перевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстон, қариб як сол мешавад ки мо бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Азия Маркет метавонед дорӯҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. Дору барои доғи рӯҳ ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъда ва гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ, барои рӯши мӯи сар, барои ва дигар дорӯҳои даркории худро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда даромада занг занед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани дорӯҳо промокоди ГАЮРФро истифода баред. ссилкаи саҳифаи Азия Маркет дар описанияи ин видео. бардурои азиз, пеши эълон аз сар кардан яду масъалада хоҳиш мекунам қаттон чақчақ кунам. ана бардурои азиз, ҳамин видеое ки мисол мебинен агар кӯҳна боша, илтимос мекунам ки занг назанем, барои ки ана бардуро моро занг мезананд, меган ки ина нигоҳ кунед, скриншот карда бо мондагиам, мега ки хонара 4 мошид фурӯхтан мане ки то ҳозира занг задесан. илтимос мекунам бардурои азиз, ҳамин числаи видеоро нигоҳ кунед, ба занг бизанед. Не ки соатҳои 1, 2, 3 шав илтимос мекунам занг назанед, саҳар занг бизанед. Навор давом дорад. бардурои азизам, ака мегзарем ба якум эълони имрӯза ва лайкҳоро биҷиқен, мерем ака. ин мошини дестем бардурои азиз, Газел бизнес будай, соли баромадаш 2005, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, мотораш ана 406 инжекторай. Коробка механик, мошин меган нахадуай, сорша ҳаишка. Документош тамом шудагиай, тамом хай, мисол бардурои азиз мегири як документш мекунӣ, тамом. Мегири ва пай корот мешай. бардурои азиз, ана қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ҷамоати айнӣ да будай ҳамин мошин, ана ноҳияи Хуросон ҷамоати айнӣ, нархиш 55,000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. пули урусӣ қати 335,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай, WhatsApp дора, занг зада мошини арзона бихарен. дӯстони азизами, хонаи дестен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ. хона дар шоҳрои Душанбе, Бохтар наздик мебошад. 10 сотиқ заминда 5 дар хона кардагӣ, кухни бания дар друншай, ремонти хона миёнай, обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона ва ҳоҷатхона доштай. нархша бардурои азизам 180,000 сомон мега. касе харидор бошен, арзон мешава. 180,000 сомон хонаи фасони хушрӯ. пули урусӣ қати 1,90,000 рубл мешидай. дута номерои телефон шамондагиам, занг зада маълумоти бештара бигиред. хона дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ да будай. ҳамин ана лави раҳи Душанбе Қирған, дӯстони азиз. дӯстони азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. як квартираи арзон модароӣ кардагианд. бо диққат гӯш кунед, дар шаҳри Душанбе ай. ин квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Хуҷандиё.
Якхонага квартира неки духонагаш кардагиянд дар 2 этаж қарудура 48 квадратни метрай. Ремонти хона замонавӣ, люкс, комфорт будай, ов свеч мега ҳастай уҷатош 100%, стенка, кухни гарнитур, прихошка, термос, ҳамин чизош месодай. Нарша бардураи азизам 350 000 сомон мега. Касе харидор бошен арзон мешава. шумо метавонед ки маълумоти бештара бо телефон бигирен. бардураи азиз 350 000 сомон. пули урусӣ қати 2 115 000 рубл мешидай. сета номерои телефон шамондагиам занзда маълумоти бештара бигирен. دوستم جاتو تمام شده. اگر میخوای گرانسک زری غمگین نباش. با نمره در اکران بده زنگ زد. کمپانی اکای شمزین کمپانی بوارنو که خدمت رسونش در درجه اولی سابقه کاری 10 ساله داره. کمپانی اکای شمزین میتونه شما را از مسکو و از مسکوسکو ولس گرفته با گرانسک برده و برازگی علاق برمیگردونه. دوستان ماشینای زمانوی ان سطح خدمت رسونش خوبه. مراجعت کنید. از نام کانال ما گپ زنین تخفیف ایلاوگی میشوه. با شما روی صفحه бардураи ғарибам и квартира десен қарудура дар Москва, ана Костромский област, Кадисский район, улица Космонавтов. хай мисол бо маълумот дар бар экран навистагим дӯстони азиз. ана дом де таҷай духонага квартира дар 2 этаж қарудура ов свеч мега ҳастай, баня, туалет, кухни доштай, ремонти хона миёна, мебел, кресла, диван, холодильник, ана месиста мисол ами хеле чизош документоша кардагӣ бидиян. нарша бардураи азизам 150 000 рублш мега. а як бародари тоҷикай 150 000 рублш гуфтак нарша бугу. 150 000 рубл дӯстони азиз. набо павтор кардесам пули тоҷикӣ қати 25 000 сомон мешидай. ина бардураи азиз бо мегӯянд ки хонаи арзон нест. канали мада подписатсия кунед, иншоалло ки як рӯз на як рӯз хонаи арзони махқули дилтона меёбед. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардураи азизам мегзарем ба 5 миллиони имрӯза як мошини фасони дигар роӣ кардагиянд дар Москва. бо диққат гӯш кунед, касе ки мисол дар ғарибӣ қарор дорен. Daewoo Nexia бардураи азиз соли баромадаш 2006, солои навтаршай, сӯзишвориш танҳо бензин, абъём моториш 1.5 16 клапана будай, коробка механик. мошина, мотор, коробка, ходовоиш ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надора. айни ҳол бардураи азиз мошин қарор дорад дар Москва, город Долгопруд нида будай. ин мошин бардураи азиз тоққа мега алиш мекунам, ягон мошини соз дар Тоҷикистон боша алиш мекунам. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. мошини акай умед будай. номерош имо WhatsApp дора. ва бардураи азизам касе мегӯянд ки аз вилояти Суғ мисол ана тарафҳои Хуҷанд квартираи арзон монед, марҳамат на як квартираи арзон мода роӣ кардагиянд. нархиш арзон аст, срочни бояд буфурӯшам ами квартирара. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар вилояти Суғ, шаҳри Гулистон, кӯчаи Хоҷамбердиев 2. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 55 квадратни метрай, ремонти хона нав кардагиянд. ови гарми хунук дора ва свечам доштай. ҳуҷҷатош 100%. дӯстони азиз, хеле ки гуфтам ҳами квартирара бояд срочни буфурӯшанд, срочни пул залул шонай. нархша 250 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 1 510 000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. апашко модаро хоҳаро, як фирмара шумо тавсия метиҳем кор фақат барои занҳо, фарқиш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. ними рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен, я апашка шумо дар тарзи кора бе пул мефаҳмона ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашко модаро хоҳаро шумо бинависен, бигӯен ки номерои канали саудотиҷӣ гирифтам. бардураи азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай.
дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. Як техникаро реклама мекунам бардорои азиз. ана хушрӯ фикр кунем, бисёре чизи даркорӣ айда, бо диққат гӯш кунен. Мотороли фурӯшӣ соли баромадаш тахминан 2015 ё 2016 мега ба қувваи аккумулятор мегарда. 5 та аккумулятори нав дора, мотораш магнитай, кашишаш зурай мега. Газ, тормоз, рушник доштай, балонош навай, я зарядч мемони бардорои азизам 80-100 километр мегарди. мақсад я рӯз бемалол мегардида, я шабзаряч мемонӣ, тамом 80-100 километр мегарди. Адрес шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, нархиш 14 000 сомон мега. 14 000 сомон бардорои азизам. пулша гуфтесай, пули урусӣ қатъи 85 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай, номерош WhatsApp дора, зангзда маълумоти бештара бигирен. чизи хуб айне ки я заряд мемонӣ 80-100 километр мегаштай. акай раҳмоналӣ як комментарияи хуб навистагӣ буд. ана гуфта ки дар ҳамин видеот мақсад ҳамин комментарияро бихон. я ду видео дар ости гап ҷо набуд. ҳамин видеода ана суханҳои акай раҳмоналиро барои шуморо гап мезанам, гӯш кунед. дарахти пир чӯби гул гардад, касе қадрат надонад, кур гардад. ҳар он ки шуморо набинад рӯзи равшан, аз ин дунёи равшан дур гардад. ташаккур бародар, барои ана миннатдоре мега барои барномаҳои ҷолибтон. раҳмат акай раҳмоналӣ, зинда бошен. раҳмат дига бародаро апашко модароро мегӯм ки дар комментария ҳам хеле фикрҳои хуб ва мисол моро дастгирӣ мекунанд. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. дӯстони азизам, ебад навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз куҷое ки моторол, аз куҷое ки мошин, аз куҷое ки газел, аз куҷое ки хона, аз куҷое ки квартира рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. маъқул шуда боша барои дастгирӣ кардани мо, барои меҳнатҳои мо, дӯстони азиз, меҳнатҳои моро қадр кунед, я дона лайкира бичухен. битонен анами видеора имо WhatsApp чи сайте дорем падилица кунен ва дар комментария фикрҳои хуб бинависен ё бинависен ки савдотиҷӣ ба пеш. ва бардорои азиз, касе ки то охири видеора хатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, видео я додарак мемонам. ана и додарак ай сабабе ки ҳам поша бирдагиян, я ҳафтапас да ҳафтапас касали припадка мешавад. дӯстони азиз, имкониятотон боша, агар шароитотон боша, ягон сомонӣ ё ягон рублӣ ёрдамаш кунен. ҳозир видеоша мемонам, мисол бо уҷа ҳамаша фаҳмондагиам. раҳмат барои дастгиритон. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дӯстони азиз, додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дига илоҷиш наштида, дидан ки мисол почааш сиёҳ шидай, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро як ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ, ана ягон рублӣ мисол ёрдамаш кунен. хайна бардро мисол бо хутон гӯш кунед. Finalmente,